إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همدیاران عزیز، برادران و خواهران بسیار گرامی، از الله بسیار بسیار مهربان دعاگو هستم که الله مهربان مرادها و مطلوبها و مقصودهای نیکی همه شما را الله مهربان حاصل گردانه و گذشتگان همه شما را الله مهربان رحمت و مغفرت کند، بیماری هاتون شفای کامل نصیب گرداند، فرزندهای در سفر بودمان الله مهربان سفرهاشون خیر و نیک بگرداند و الله مهربان در این ملک ما و شما، در این دیار ما و شما همیشه خوبی ها و آسودگی ها را الله مهربان نگهبان باشد. برادران عزیز و گرامی، الحال در پیش من یک چند سوال هایی هست که میخواهم با این سوال ها به شما جواب گردانم. اولین سوالی که در اینجا آمده است، گفتن استاد درباره نماز تحفه رسول برای ما معلومات دید. خواهران و برادران عزیز، حقیقتا از پیش وقتا در مردم ما خواندن نماز تحفه رسول بود. همچنان در برابر این یک نفر از ما از دنیا میگذشت، نماز حول گور را میگفتند. ولی خداوند باز هم توفیقاتون زیاد کند، در گرد این نمازهایی که من الحال ذکر کردم، یکی تحفه رسول یا اینکه حول گور برای خاطر مقصد سبکی عذاب قبر یک برادر، این گونه نمازها یعنی با سند و با دلیل و با حجت ثابت نشدن. از این لحاظ ما در حق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که از بس که این از روی محبت می شود، آیتی که ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما، یعنی ما در حق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیشتر صلوات بفرستیم و بیشتر مقصد از پیامبر گرامی از فرموده هاش اطاعت کنیم، البته این برای ما و شما نیک و خوبتر است. ولی تحفه رسول نماز من نیت کنم، خود 2 رکعت باشد خود 4 رکعت باشد، من راستی مادرها و برادران عزیز با یگان سندهایی که لازم باشد و ثابت باشد که این گونه نماز در ما هست من نیافتم و من ندیدم. و این خاطر برای شما هم برادران و خواهران عزیز این گونه خواندن نماز هیچ ضرورت ندارد. دیگر سوالی که کردن، گفتن بابای حاجی من بعد از 2 سال زندگی هم فهمیدم که شوهرم نرکمن بوده است. میخوام از او طلاق گیرم، گناهگار میشم پیش خدا یا نه؟ اولا الله مهربان دعا کنیم برادران و خواهران عزیز که الله برای ما و شما
ҳаргоҳе ки хоҳарои мо шавҳар мекунанд, шавҳарҳои хуб, шавҳарҳои мардҳои солеҳ, ва ҳаргоҳе ки агар зан мегиранд, занҳои покдоману занҳои некера Аллоҳ насибшон гардонад. ҳақиқатан бародарони азиз, имрӯз агар ин хоҳари мо муроҷиат дорад ки шавҳари ман наркаман аст, мақсад ба наркаман зиндагӣ кардан ин хеле ва хеле душвор аст. чӣ гунае ки бо як зане ки ҳамеша дар пайи озорот бошад, дар пайи шармандагит бошад, ҳеҷ гоҳ мақсад барои ту рӯзи хуш надиҳад ва ҳеҷ вақт падари ту, модари ту, наздикои ту ҳеҷ гоҳ мақсад аз ҳисоби зани ту ором набошанд, бо ин гуна зан ва бо ин гуна шавҳар зиндагӣ кардан, ҳаётро лаззату маззаша чашидан ҳеҷ имкон надорад. барои ин агар хоҳари азиз бинед ки авлодҳову наздикҳо ё худи ҳамон одам дунболи табобатуш бошад ва хоҳад ки аз ҳамин ҳолат берун шавад ва ӯ дар пайи табобатш бошад, имкон дорад ки бо ин одам мақсад минбаъд иншоаллоҳ агар аз ҳамин роҳаш гардад хуб. лекин бинӣ ки на, ҳамеша кораш ҳамун наркаманӣ ҳаст, ҳамеша кораш мақсад гӯем ки дар ҳолати аласту маласт аст, масту аласт аст. дар ин ҳолатҳо хоҳари азиз, шумо ҳақ доред. шумо ҳақ доред ки зиндагитона бо ин гуна нафар талх накунед. зиндагии мо шумо на он қадар умри дарозе доред. пайғамбари гиромӣ гуфтааст умри уммати ма байни 60-70 аст. вале бинед чӣ қадар бояд суръати тези умри мо шумо сипарӣ мешавад. ба ин хотир як рӯзам ки бошам, бояд ки ман рӯзи хуб бинам, рӯзи нек бинам, ҳаёти ширин бинам. бар ҳамин хоҳари азиз, шумо гунаҳгор намешен. агар ин одам дар дунболи беҳбуду табобатш бошад, имкон дорад ки шумо сабр кунед. лекин бинед ки не тамоману то чанде ҳамин кораш рафтесай, шумо ҳақ доред ки мақсад аз ин одам ҷудо бошед. устод, ман оиладор нестам, метавонам ки модарамро ба ҳаҷ равон кунам? яъне додани мо мегӯяд ман худ зан надоруму оё метавонам модарма мақсад ҳаҷ равон кунам? албатта метавонед шумо. инҷа барои оне ки мисол шумо зан надорен ё хоҳарое ки мисол соҳибкоран, шавҳар надоранд, оё инҳо мисол метавонанд падару модара ҳаҷ равон кардан? инҷа ягон монегие нест, ҳеҷ монегие нест. лекин инҷа як масъала аст ки ҳаргоҳе ки шумо молдор шуден, фарзандо, ҳаҷ ба гардани шумо фарзай, ба гардани падару модар то не. падару модаро хуб гӯш кунед ҳамира, барои хотири он ки фарзандои мо падарҳо ва модарҳоро ки бисёр эҳтиром мекунанд ва аз ин нозукии масъала ки огаҳӣ надоранд, шумо онҳоро ёрдам кунед. пайғамбари гиромӣ гуфтанд худованд раҳмат кунад падар ва модареро ки фарзанда дар кори дунявӣ ва ухравиш ёрдам мекунад. худованд гуфтааст раҳматшон кунад, худованд баракатшон тиҳад. барои ҳамин шумо фарзанд вақте мехоҳад ки шуморо ҳаҷ равон кунад, шумо гӯем бачам ҳаҷ яке аз рукнҳои динай, яъне фарзай, ва шумо бачам ки меҳнат кардем, пула ёфтен, аввал ба гардани шумо фарзай. шумо рафтаи гардантон фарзията соқит кунен ва баъдан иншоаллоҳ оянда худо хоҳад моро ки равон кунӣ, дигар инҷада ҳам аллоҳ розиву ҳам фарз аз гардани ту соқиту ва ҳам мо ҳам дар ҳақтон дуои нек мекунем. падарҳо ва модарҳо ҳамин маслиҳата фарзандора тиҳанд, зеро инҳо рӯшона мешавад, ё шарм мекунанд, ё ҳаё мекунанд, ё мардум механданд ки ин бачаро бибин, падараш ё модараш ҳаҷ нарафта, худаш ҳаҷ рафт. мардум намедонад ки ҳаҷ ба гардани ҳамун молдор фарзай, ба гардани падару модараш не. чиле ки имрӯз фарзанд молдор мешавад, мола закотча фарзанд бояд битад, падару модар наметад ку. барои ҳамин
ана падаро ва модаро фарзандора ёрдам кунед дар ҳамин корҳо, то ки онҳо аз гардани худшони фарзията соқит кунанд. баъдан ки омаданд, иншоалло ба гардани шумо оли зарурат надорад. агар хоҳед занш битен, бо корш ки хуб бошад, даромадш ки наз бошад, занш битен, бо баъди мисол зан гирифтан, баъд метавонед ки шумо мақсад аз ҳисоби даромадҳои фарзандтон барен ҳаҷ кунед. беҳтарин нур болои нур мешавад. устод, кӯдакам 1 солаву 5 моҳа ҳаст, яъне ширхӯр аст. ман метавонам рӯза бигирам? акун аввалан ҳамаи шуморо бародарон азиз, моҳи рамазон бисёр наздик омадааст. ман ҳаматона табрик мегӯм, таҳният мегӯм ва аз аллоҳи меҳрубон дуо мекунам ки шуморо сабри дар ин ибодата насиб кунад ва шуморо тавфиқ диҳад ки аз ин моҳи муборак эҳтиром кунин, иззати ин моҳро ба ҷо биёрин ва аз ин моҳ рӯза гирин, аз фазилатҳову аҷрҳои ин моҳ бархурдор шавед. дигар ине ки пеш аз оне ки ин савола ман ҷавоб гӯям, ба ҳама молдорҳо, пулдорҳое ки закотдиҳанда ҳастед, ба шумо муроҷиат мекунам ки дар ягон мақсад хабари китобӣ наомадааст ки закот фақат дар рамазон бояд ҷудо карда шавад. дар тамоми сол агар шумо закота диҳед, ҳама вақт закот иншоалло ҷои худша мегирад. барои ҳамин ҳозир пеш аз ҳамин рамазон омадан шумо закотҳотонро ба мардум тақсим кунед, то ки мардум мақсад пеш аз рӯза як хурсандие фаро бигираш, то мардум мақсад ба маблағи шумо рафта як гуфти ҳамин мардум гӯшту пӯсту бо як майда чӯйдаша бихара бигирад. барои ҳамин шумо наистед ки кай даҳаи охири рамазон мешавад ё кай рамазон медарояду баъд шумо закот диҳед. агар дар ҳамин хел ҳолате ки мақсад ҳамсояҳо ҳаст, наздикот ҳаст, ниёз доранд, ҳоҷат доранд, то агар бести рамазона интихоб кунӣ, то дар инҷа бозами оне ки бугӯӣ савоб мегирам гунаҳгор мешавӣ. аз ин лиҳоз шумо ин кора мақсад пештар кунед. ҳозир намин ҳозир қариб ягон чанд рӯзи дигар, ягон 13 ё 14 рӯз дигар мондааст. аллакай шумо метавонед ки агар мисол шумо гӯем 10,000 сомонӣ медодагӣ бошед, ҳамина 10 нафарда тақсим кунед, яъне 1000 битед, то як мақсад ҳамон то як гӯштай, ордай, он чизҳошо мақсад харид карда битонад. дигар 50 сумию 100 сумӣ дигар одами бисёра гуфта тақсим кунам, ба он маблағи ту мақсад ҳеҷ ҷои кори ин бечора буд намешавад. барои ҳамин ҳаракат кунед ки ҳамон маблағе ки мисол 10,000 бошад, 1000 тақсимш кун, 20,000 бошад, 1,500, 2,000 тақсимш кун, то ки ҳамин нафарҳо мақсад ба пуррагӣ дигар ягон ғам, ягон диққат, ягон мушкилот дар рамазон фарошон нагирад. барои ҳамин бародарои азиз, ҳамин сухани ман ки ба гӯштон расид, ҳаминро иҷро кунед, аллоҳи меҳрубон подоши бузургтон метад. бисёр дилат намонда ту бояд бугӯӣ дар рамазон битум, як 90% ямро пешаи рамазон бите, 10%ша баъд дар рамазон майлаш тақсим кун. агарчанде ман гуфтам ки зарурат надорад ки бояд закот фақат дар рамазон тақсим шавад. ҳозир мардум ки ниёз дорад, ниёзи мардума баронед. иншоалло аз рамазон дам дида дар ҳамин хел ҳолат шумо савоби бештар мегиред. ин хоҳаре ки моро савол доданд, дар шариат барои нафарҳое ки ҳомиладор ҳастанд, мисол бигӯем ки ана қуввати рӯза гирифтан надоранд, дидем ки зани ҳомиладор дар бисёри бемориҳо мубтало ҳаст, аллоҳ барои ино рухсат додааст ки фарзанда таваллуд кунанд, баъд рӯзҳое ки мақсад ана гӯем аз нифос пок шуданд, метавонанд ки баъд рӯзаро дар як рӯз қазо мегиранд, ҳамун 30 рӯз аст, 30 рӯз рӯза мегиранд. ҳамчунон хоҳарое ки кӯдакҳои майда дорем, ширхӯр ҳастанд, яъне ягон агар
هست مادرایی که شیر نمیتن، یعنی با همین شیرهایی که امروز در مگزین ها میفروشن با همین مقصد فرزندان را شیر میتن، اونها در گردنشون فرضه که روزشون گیرن. لیکن مادرایی که از خودشون شیر میتین و فرزند باید که مقصد در یک روز چند بار شیر میخورد و او شیر از خوردن مادر حاصل میشود. تا مادر غذا نخورد شیر حاصل نمیشود. برای اینها هم اجازت است که شما روزه هاتون بخورین و بعد رمضان روزه هاتون ان شاء الله قضا میدارین.